Кани оза анкасам пурсен, кани ассалому алайкум. Навзуша шумо аҷо и номатон чишма? Номам Абдулбосит, Косонсой Намунгун ака. Америка бо чанд сол бузда шумо? Ака ман ба 7 моҳ шуд омадагим ба. Ха, чуту шудас коро? Кор нағз ака. Худо шукр. Фақат ҳамин кора кардед шумо навоӣ кайседда? Не ака ман дурдаст ба будам. Дурдаст ба кор касаддан, як акем ҷеғ задан инҷа ба омадим. Он кас самолет чакам? Он кас ке земляк, Косонсой земляк. Ҳазур. Кор чуту хай? Як рӯз ба ман навоӣ ба кор кардам чанд пул ёбад? 200 сум меёфтем ака. 200 сум меёфтед? Дордаш ба чанд пул меёфтед? Дордаш ба акам 150 2 соат. Осон, кадомаш осон кор? Ака вай ба мошин башинед ҳалок намшидда, ин ба ҷича ҳалок мешед. Косонсой ба чӣ кор мекардед? Косонсой ба ака гулятка мегаштимда. Бездельник. Кайф када. Баъд аз бездельники аз мехи маишат када гаштан ин хин коро читу? Нағз ака, ака худова шукр Аллоҳ ризқаде. Не ака, адат уҷа адат када шудем. Инҷа шумо оилавими? Не ака ҷон ман як худам омадаги. Як худатон? Як худам. Падару модар унҷа? Падару модар ҳама пасонд намоянд. Келин куҷо ба? Келин не соле, ака иншааллоҳ кофсем. Кофсед да ҳамҷа ба келину? Иншааллоҳ шуда монад аз ҳамҷа нашад. Ай ҳамҷа бошадам одамои онта ин ҷанги одам боштам. Тақдир ака. Американский. Падар модар тоғреш қарши инҷаба гирифтам. Биё инҷаба мегирем.